Ассалому алайкум дӯстони азиз. Айни ҳол дар маҳаллаи 82 микрорайон қарор дорем, дар назди тарабхонаи Сафо ва кумитаи Андоз. ин тараф бошад роҳ ба сӯи мелиоратсия. хонаи имрӯзаи мо бошад дар ана ҳамин кӯча назди гимназияи Кафолат. ана дӯстон роҳи калон, тарабхонаи Сафо, хонаи имрӯзаи мо дар ана ҳамин бино. пас аз ҳамин бино бошад гимназияи Кафолат мешавад. ана дӯстони азиз, як бор назди биноро барои шумо нишон медиҳем ки бинен чӣ қадр дар як ҷои ором, ҷои сабз, ҷои тоза, бениҳоят боду ҳавои тоза хонаи имрӯзаи мо қарор дорад. якум падез ва дуюм падез. хонаи имрӯзаи мо дар ҳамин дуюм падез қарор дорад, дар сеюм ошиёна. оно гуфта намонад ки ҳар як хонае ки дар ҳамин бино қарор дорад бо худ боз тахтхона ҳам дорад. хонаи имрӯзаи мо ҳам тахтхона дорад. инро ҳатман ба шумо мегӯем. ва барои мошин мондан дӯстони азиз, аз он тараф ҳам ҷо ҳаст ва дар ин тараф ҳам ҷо ҳаст. гирди атрофи бино анамхе забори баланд гирифтагӣ ва шахсони бегонаро ба дохили бино намемонанд ки дароянд. фарзандои шуморо ҳам оромона бе ташвиш дар анамин саҳни ҳамин бино метавонанд бозӣ кунанд. аз ин тараф бошад ана гимназияи Кафолат. паси анамин забор гимназияи Кафолат мешавад. гимназия, мактаб, боғча ҳамааш дар гирди атрофи ана ҳамин хонаи имрӯзаи мо ҳаст. саҳни биноро ба шумо фаҳмондем. акнун ба сеюм ошиёна баромада хонаро ба шумо нишон медиҳем. ана дӯстон, ба сеюм ошиёна баромадем. дар як ошиёна 1, 2 ва 3 хона. хонаи мо бошад ана ҳамин. марҳамат, тамошо мекунем. ана дӯстони азиз, иҷа даҳлез калидор. масоҳати хона 87/4 метри мураббаъ. аз дасти чап ҳаммом, ҳоҷатхона ва як ҳуҷраи дигар дар ин тараф мешавад. ду ҳуҷраи дигар дар он тараф ба балкону ошхона. аз ана ҳамин ҳуҷра шурӯъ мекунем дӯстони азиз. ана марҳамат, як ҳуҷраи калон меҳмонхона. тиреза дорад. тирезаҳои хона бошад паси биноро нигоҳ мекунад ба тарафи роҳе ки гимназия меравад. дӯстони азиз, ва аҳамият додем ки потолоки хона ҳам хела баланд аст. хонаҳои кашоди бар ҳаво. масъалаи ҳуҷҷатҳо боша, ҳама ҳуҷҷатҳош ҳаст. техпаспорт дорад хона. ягон камбудӣ дар масъалаи ҳуҷҷатҳо нест. ана инҷа бошад ҳамон мешавад дӯстони азиз. ин тараф бошад ҳоҷатхона. дӯстон, инҷа боз як ҳуҷраи дига мешавад. афсӯс ки калитиш нест, мо ба шумо нишон дода наметавонем. ин тараф бошад роҳ ба сӯи балкон ва ошхона. боз як ҳуҷраи дигар дар ин тараф мешавад. аз дасти рост ана марҳамат. ин буд сеюм ҳуҷра. اینجا باشد دوستانی عزیز بالکن میشود. ببینید که چقدر بالکن دراز تیزه ها هست. با واسطه بالکن ما داخل آشخانه میشه. اینجا باشد آشخانه. خانه به نهایت در یک جای نغز قرار دارد دوستانی عزیز. انا مرحمت پسی بینو نرخ خانه را 1,200,000 سامانی گفتیم. آمده از نزدیک با صاحبخانه واخورده صحبت کنید. رقم‌های صاحبخانه در روی اکران. مرحمت، اگر سوال‌های علاوه‌ای باشد زنگ زنید.